аз замоне ки гурӯҳи «Толибон» иддао кард ки назорат бар вилояти Паншерро ба даст гирифт, 3 ҳафта гузашт. Шахсоне вобаста ба ҷабҳаи муқовимат бо «Толибон» дар бахшҳои марказии Паншер ба чашм намехӯранд, аммо ба маълумоти баъзе аз аъзояш, онҳо дар минтақаҳои кӯҳӣ ва дурдаст ҳузур доранд ва ба ҷанги чирикӣ омодагӣ мегиранд. ҷанг дар вилояти Паншер пас аз он оғоз шуд ва шиддат гирифт ки «Толибон» аз сарҳади Бадахшон ва аз роҳҳои Парвону Каписо ба вилоят ҳамла карданд. дар ҳоли ҳозир ҷангу даргириҳои 3 ҳафта қабл дар вилояти Паншер вуҷуд надорад, аммо баъзе аз мардум дар деҳаҳои мухталифи вилоят мегӯянд ҳанӯз дар маҳалли зисташон вазъ фавқулода ё изтирорӣ аст. ҷалолиддини 36-сола аз ноҳияи Парёни вилояти Паншер рӯзи 4 октябр дар суҳбат бо бахши афғонии радиозодӣ гуфт: чанд маркаб доштем, барои чӯб мерафтем, дар роҳ равон будем ки мошинҳои «Толибон» омад. онҳо моро латту кӯб карданд. барояшон чизе нагуфта будем, ҳар бор таҳдид мекарданд, аммо ин бор заданд. болои мардум фишор меоранд. ноҳияи Парён бо вилояти Бадахшон ҳаммарз аст ва нирӯҳои «Толибон» аз он ҷо ба Паншер равон мекунанд. яке аз сокинони ноҳияи Парёни Паншер ки ба иллати дар хатар афтодани ҷонаш аз ифшои ном худдорӣ кард, гуфт: аз мақомоти ҳукумати «Толибон» мехоҳанд ҷилави озору латтукӯби шахсони мулкӣ ва бегуноҳро дар маҳалҳо бигиранд. масъулони «Толибон» дар Паншер мегӯянд, ин изҳороти мардумро намепазиранд. онҳо мегӯянд ки ба ваъдаи барқарории амният ва расондани хадамоти асосӣ ба мардуми маҳаллӣ пойбанданд. молошо Рӯҳулло, муовини волии Паншер, дар ин маврид гуфтааст: мо дар он ҷо раиси ноҳия дорем, бояд ба онҳо шикоят мекарданд. ҳар ҳодиса ки мешавад, моро дар ҷараён бигзоранд. дуруст қабл дар он ҷо баъзе аз мушкилот буд ки дӯстои мо рафтанду масъулиятро бар ӯҳдаи худ гирифтанд. касоне ки чунин гапҳоро мезананд, мо комилан рад мекунем ва ин корро таблиғоти душман медонем. дастрасии расонаҳо ба иллати дурии роҳ ба Паншер маҳдуд аст ва биноан наметавон иддаҳои ду тарафро мустақилона тасдиқ ё инкор кард. пас аз шиддати ҷангу хушунатҳои 3 ҳафтаи пеш дар вилояти Паншер, садҳо хонавода бештар аз маҳалҳои марказӣ хонаашонро тарк карда ба берун аз ин вилоят кӯчиданд. баста будани роҳ, камии хӯрокворӣ, набудани барқ ва фаъол набудани шабакаҳои мухобиротӣ дар Паншер аз мушкилоти ҷиддӣ шумурда мешуд. баъзе аз сокинонаш мегӯянд, ҳоло мушкили баста будани роҳҳо, набудани барқу қатъ шудани хадамоти мухобиротӣ дар ин вилоят рафъ шудааст. оилаҳои беҷойшуда мунтазири онанд ки вазъият дар ин вилоят беҳтар шаваду дубора ба хонаҳояшон баргарданд, аммо кай намедонанд. дар ҳафтаҳои охир нигарониҳо аз бад шудани вазъ дар вилояти Паншери Афғонистон афзудааст. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон 21 сентябр аз созмони кишварҳои таъсиргузор хост ҳарчи зуд пеши роҳи ба қавли ӯ зулму шиканҷа ва беқонуниву беназмиро дар Паншер, минтақаи тоҷикнишини Афғонистон бигиранд. «Толибон» ҳама гуна фишорро болои мардуми Паншер рад мекунад. ин гурӯҳ пас аз тақрибан 3 ҳафтаи ишғоли Кобул гуфт, вилояти Паншерро ҳам зери назорат даровард. аммо ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон ба раҳбарии Аҳмад Масъуд иддао дорад ки Паншер пурра вожгун нашудааст.